ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. тамошобинони азиз, ҳозир ма як наворча мемонам, тамошо кунен, суроғаи ҳамин магазина мефаҳмен, баъдан видеои имрӯзара давом метиҳем. хулас духтаро ира бинен. тамошобинони азиз, навори имрӯза аз таҳқиқхона мешава. ина бинед, ҳафтум дарвоза, ҳаштум, байни ҳафтуму ҳаштум ҳамхе таҳқиқхонае. бинед, озма шумода нишон метиҳам ки вақти омадан ёбем. ина духтарако актив банк навистагиае. дуюм қатор духтаро, чун ворид гаштед таҳқиқхона, дуюм қатор. ина ин якум қатор, мана ин бошад дуюм қатор. иҷа нав кушодашдаги барои авай ози дуконо ҳамаш кушодаги нест. хулас мана дуюм қатор мегарден, тарафи ҳафтум рафтан. духтаро диден, мана ози навистаги ай болои магазинда либосҳои занонаи туркӣ. хулас аз анамин нуқтаи савдо навори имрӯзаи мо пешниҳод мешавад. либосҳои занонаи туркӣ, беҳад либосакҳои фасон. тамошобинони азиз, шумо медонед ки ширкати Фаберлик яке аз бойтарин ширкатай. маошое ки ин ширкат метиҳа, ягон ширкат чени ино маош наметиҳа. ин қадар бонусе ки дора компанияи Фаберлик барои коргарош пешниҳод шудагиай, ягон ширкат ин хеле бонус наметиҳа духтаро. бовар кунен, ҳозир занҳои тоҷики мо дар ҳамин миёни 2-3 соли охир аллакай пешрафта шудагиянд дар компанияи Фаберлик. аллакай аз ҳисоби ин компания хонаву дар гирифтагиянд, мошин гирифтагиянд, маошҳои хуб мегиранд. шумо низ метавонед кор кунед духтаро, аз дасти шумо низ мебиёя. дар хона нишастагиен, дар пеши фарзандонтон, фақат як телефон дар корай тамом. анами хоҳараки мада бинависен, фаҳмондан, регистратсия кардан ҳамаш бепулай. шумо нависен, кора мефаҳмонантона. баъд духтаро ин гурӯҳ беҳтарин гурӯҳае ки дастгирӣ мекунад одама то маош гирифтана дар ин команда шуморо дастгирӣ мекунанд. нависен духтаро, албатта пушаймон намешавен. бо бинед чӣ қадар падаркаҳо беғарз аз падаркаҳои амин компания бо директор шумода падарка метиҳанд. намхе чалои тилло, дастаҳои гул, гапҳои хуш. дӯстони азиз, аз ин нуқтаи савдо якчанд маротиба мо навор доштем, фақат ки дар назди Корвон Сити буданд. ҳозир бошад ҷошон айваз кардагиянд. ина тарафи тиллобозор, ҳафтум дарвоза, таҳқиқхона духтаро. ман як наворча мондум, диден суруғара. хулас бинен чӣ қадр куртои хушро омадай. бори новинка, бори турецкӣ. бинен курто да гап нест, беҳад куртои фасон омадагиай. ҳамаи размеро ҳастай. дар дигар наворо мана ин намудоша дида буден духтаро, навистен аллакай тамом шуда буд. ина бори навда омадагиай, ҳамаш бо размер доранд. марҳамат, каседа дар корай биёен, аз ҳар модел бо чанд рангӣ омадагиай. мана тёмна сини, сиёҳ, мана хе савзои фасон. бад ин намуд шабинед бо дигар хелай тоза турецкӣ. духтаро нархошон ана ин намудо диден, тугмадор, ино 550 сомон. мана беҳад хушрӯ, размеро ҳамаш ҳастай, баъд бори турецкиай. баъд ана ин модели дигар бошад, ино 800 сомон шудагиай духтарако. марҳамат, биён бинен, идафаш бори навда камакак нархаш дига омад. бинен иш бо дигар хелай, ҳамаш кори дастӣ, пасонош бо дигар хел. хулас ана ин намудо 800 сомон. инчунин ҳозир халатҳои туркия ҳам ҳастай, ма шумода нишон метиҳам. баъд абая доранд 800 сомона. абая абаяҳои дубайский доранд 800 сомон. мана духтаро, каседа дар корай биёен, беҳад абаяҳои фасон доранд 800 сомон. қисми болода боша боз ҳам абаяҳои фасон ҳаст барои ҳоҷияҳо. боло чанда? ана ино 650 сомонӣ. ино двойка, тройка, ҳар хеланд. баъзеош ҳамроҳи
куртоо бо шарфошунан, баъзеҳошон бошад ҳамроҳи шарфан. Хулас 650 сомони қисми боло. Мана ин моделоям ҳаст. Инаям 650? Мана бинен, ин намудам 650 сомон. Баъд куртои паплин доран. Паплино чандан? Туркӣ. И паплине духтаро ғавс будай, ангорка. И чанда? 800 сомон бори турецкӣ. Куртаи зимистона дар кор боша духтаро, марҳамат. Биёин чанд та рангай. Ина моделша бинен. 800 сомон. Ҳеҷ чӣ намешавад духтаро пӯшида. Шушта мепӯшен хулас. Мана. Размеро ҳамаш ҳаст. Ҷинсотон чандай? ҳиҷобои ҷинс. Мана. Ина духтаро 800 сомон бо арзон мешавад. Диден? А куртош бошад 600 сомон. Аз ман нишон метам тона бинен. Иҷада куртаям дорам. Намхе халатам ҳаст. Мана куртоша бинед, тоза турецкӣ. Размеро ҳамаш ҳаст, размерои калони хушрӯ. Духтаро инаe ипек купра будай, фирмаи ламираш 1500 сомон. Дигар ҷода 1600-1700 сомонай. Инода 1500 сомон. Ина каседа оригинал кирта дар корай. Марҳамат, ино доран. Биёен. Боварӣ дору маҳқултон мешава. Иҷада бо инчунин вай ҳастай. Анай хел вилвето ҳастай. Иям хушрӯ. И чандай? Иям ипекая. Инам ипек будай духтаро. Ипек купра. Фирмаи ламираш. Мана. Ипек купра. Ино ай ҳамада сифати баландтарини ипек. Мана. Бинен чӣ хушрӯ. 1500 сомон духтаро. Дар бораи арзон шида нашиданаш бо нависен шуна ҳатман арзон мекунан. Баъд инаи ҳиҷобура бинен. Ҳиҷоботон чандан? Инаи намуд ҳиҷобо ҳастай 700 сомон. Қисми боло ҳамаш 700 сомон ай? Анаи болора бинен ҳамаш ҳиҷобои фасон 500 сомонӣ шидагиай. Духтаро биёин сифатҳои беҳад хушрӯ бори Туркия. Турецкӣ. Каседа ипеки ҳиҷоби туркӣ дар кор боша биёен бо нархи дастрас аз анамин нуқтаи савдо харидорӣ кунен. Баъдан духтаро халат пирсида буден, тоза турецкӣ. Халатҳои паделкане борахчон мебиёран. Ина каседа дар корай биёен чанд намуд халат овардагиам. Ҳам балшмерка, ҳам маламерка. Аз чанд то чандай? Нархошон аз 350 то 400 ай. Духтаро балшмерка дора, маламерка дора. Ина фасоношона бинен ҳар хелаяй. Чанд модел дора. Баъд жимпир духтаро. Каседа жимпир дар кор боша, жимпирои туркӣ. Марҳамат ҳастай дар иҷа. Биёен бори нав. Ино чандан? 350 сомон. Анами хел жимпирои сафед ҳоҷиона касе пирсида буд. Аз ин сиёҳшам ҳастай аз анамин модел. 350 сомон. Баъд иша бинен чиқа хушрӯ дароз. И чандай? Инаинаш 1500. Анаи дарозаш. Фирмаи Клаудия будай духтаро. Касоне ки пӯшидагиани фирмара медонанд ва нархша малакай ҳамаш медонанд ҳама. Ино чандан? Чанд? 1300 сомон. Анаи намуд безрукавкаш. Духтаро. Иям амин фирма. тамошобино аз 100 сомон то 350 сомон анам хел пояфзолҳои турецкӣ. Каседа дар корай биёен ҳастай на красовкиёшон распродажа шидагиай 100 сомонӣ. На бори турецкӣ са букак. Ана тамошобинони азиз 300 сомонӣ распродажа. Беҳад ине абаяра бинен. Хушрӯгиша. Беҳад фасон. Тоза бори Туркия. Мана. Иҷада бисёрай. Кадомеша ки мегирен 300 сомонӣ. Марҳамат, хоҳишмандо, ҳозир бо якчандша нишон метем. Бинен 300 сомон. Биёен ҳозир бор ки нав омад, и борора ҳамаша распродажа кардам. 300 сомон.
بیاین با دیگرش هم نشون تیم اینجا یک مدل همش این اینجا دا با ایش دیگر مدل ها اینا دخترکو همه فصانا اینا 600 سومون بودن حاضر 300 سومون شدگی من ایشه بینیم با چه خوش رو ماتریالش تا گاب نیست شوشتا میپوشن دخترو من با این سبزش است خلاص اینجا بسیار دخترکو اومده با یک تا خطون از نزدیک بینین مرحمت حجاب ببینین 300 سومون 600 سومونه بار 300 سومون شد